Ассалому алайкум, бародаро, ҳама кас асосан хубен. Бародарҷоно, юза видеомо боз дар бораи сайти Mitrex SS меравам, ки дар ин сайт мо уже қариб 5-6 рӯз шид кор кесем. Дар ин сайт мо 1280 рубл депозит карда будем, 2531 рубл вывод кардагем ва ҳозир рӯз боз дар баланс мо 258 рубли дига аста, вывод мекунем ва нишон метаҳем, сайт вывод мекунад ё не. Барои вывод кардан ҷои кнопкаи вывод меҷиқем, Payeer интихоб мекунем, 256 256 рубл. Далее выплата успешно подтверждена, проверьте баланс кошелька. 256 рубл чӣ харидем, успешно шид ва дар балансмон, балансмона ҳоли нишон метавем, балансмона нол кардам, мафирам, 2 рубл дорам. Ҳозир медуроем кошелёки Payeer-мон, мебинем, ку вывод кардӣ амон ё не. Медуроем Payeer кошелёк. Камтар интернетам суста, бародаро, ждать кунед, загрузка буда. Як бор дига медуроем. Камтар дер загрузка додеса Payeer кошелёка, камтар ждать мекунем, бародаро. Ина ҳуй кард, бародаро, кодмона задем, ҳозир медорад. Дар баланс ма ягон рубл набуд дар Payeer кошелёкмо, медуроем, проверка мекунем, ку суми мо омада ё не. Чӣ хел мебинем, баланс 264 рубл шида. История медуроем. 256 рубл санаи наҳам омада дар балансмон расида. Ина чӣ харидем? Ина ин буд тарзи выводкинаи сайт. Ҳозир дар сайт боз мебинем, депозит мо маҳкам шуда бошад, як депозити нав ҳуй мекунем, бародаро. Дидем, ман ду депозит карда будам, 780, 500, ҳардуш маҳкам шуда, бародаро. Ҳозир як депозити нав мекунем. Барои депозит кардан пополнить меҷиқем, выберите план мегӯяд. Ҳозир мо якум планашда кор мекунем, выберите систему Payeer, 250 рубл пополнить мекунем, ҳозир дальше кор кардан мегирад. 250 далее мекунем, бародаро. Инами номрора мета, инамира копировать мекунем. Медорем дари Payeer кошелёк мо. Интихоб мекунем рубл. Payeer, номрои Payeer мемонем. Ина мондем. Ҳам 250 рубли туғрӣ мегирем. Комиссияш қай чанд рубл? 251 рубл. Ина подтвердить мекунем, бародаро. Закрыть. Ина минус карда, ина имра копировать мекунем, нема айдира медроем. Ина айди платёж мегӯяд, ина имра мемонем, вставить. Пополнить тамаҷиқа. Платёж успешно принят мегӯяд. Ина, бародаро, чӣ хеле дидем? Депозити 250 рубл активен шид, то санаи 11-ма кор мекунад. Ин ҳамин тарзи пополнить куниш. Бо иҷа, бародаро, дора бонус. Шумо ягон видео мекунед дар YouTube, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp ва дигар намуди соцсети мепартоед, шумо на бонус метавад. Ман дар YouTube партофтагим. Ду бор 10 рубли, як бор 120, як бор 100 рубл дар баланси ман дода. Ин ҳамин буд дар бораи сайт. Сайт ҳозир ҳам кор кеса, ҳама каса медонем, кор мекунем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем, бародаро.